ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Асим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Дар видеои имрӯза гап мезанем дар бораи 5 вор в законе ва хонаҳои ӯ. Видео хеле ҳам видеои интереси мешава ва пеш аз видеоро давом додан мехоҳам бугум ки касе ки мухлиси ҷанговару бозингарое, шумо метавонед ки дар ҷанговарҳои дӯстдоштаихтон ё ин ки дастаҳои бозингар сум кор кунед. Ба ссилкаи дар комментария буда мегзарем регистратсия мекунем ва фаромӯш накунед дар вақти полни регистратсия кардан ва промокоди канал метавонед бонус ба даст биёред. Ссылка ва промокод дар комментария закрепичдеги. Лайк монданро фаромӯш намекунем ва тамошо мекунем видеоро. Солҳои 30-ми асри 20 дар советские лагерҳо ҳамахел гап пайдо мешавад ба мисли вор в законе ва дар закони ӯво дороита, яъне ки рост кашта нишон додан мумкин набуд. Не ки современни вору законҳо аз ӯ вору законое ки дар вақт буданд хеле ҳам фарқи калон доранд. Даруни хонаҳои ӯво бо намуди боиш метавонад ки бинандара ҳайрон кунад. Дар территорияи худи хонаҳошон ба ғайр аз беседкаву баняву охрана бо метавонед ки бассейн ё ин ки озераҳои худсохт бинӣ ва ҳатто майдони футболи шахсиам дида мешавад. Яъне ки дар ин видео тамошо мекунем 5 та ҳамхели хонаҳои хеле ҳам ғайриоддӣ ва бои вор в законора. Вор в законои Россия. Костя Канский, Константин Найбауэр. 19 октябри соли 2019 управление Росгвардии Красноярский край видео паҳн мекунад аз задержанияи 54-сола вор в закон Костя Канский. Дар ин видео хуб дида мешавад ки шаб полисейскиё ӯро окружат кардаганд дар ҳолате ки ӯ мехост пинҳон шава аз ӯ таги чӯбҳои бедда. А баъдан вора ба хонаш меоранд, дар кресла мешинонанд. Яъне чӣ хеле медонед бародаро, статуси вор в закони и преступление ва ба ҳамин хотир ӯро меоянд меқапанд. Ҳамин вес оператсияе ки ӯро меқапанд ҳамаш дар видео сабт шудагие ва дар видео хуб дида мешава чӣ гуна намуд дора хонаи ӯ. Хуб дида мешава коттеҷе ки бо заборҳои кирпичии хеле баланд маҳкам кардагие ва худи деворҳои коттеҷа дида мешавад ки қисман бо кринкерная плитка облицовка дорад. Ба ғайр аз ӯ дар худи ҳавлӣ дида мешавад баня, беседка ва дигар чизҳои лозима. ва дар коридор боша расмҳои дастии худи хонадора ва ҳамсари ӯро дида мешавад. Дар сурат дида мешавад ӯро бо куртаи кушод ва знаки вор в закон дар китфаш ва дар гарданаш боша золатой цепи крест, яъне ки ин нишон мета аз оне ки статуси ӯра, статуси вор в законӣ дора ва религиозни одама, яъне ки христианин. ва дар ҳамин лаҳза дар кухниш ҳамсари ӯ буд, Светлана Николаевна, ки оперативни кора вомехӯрад. Албатта ки аз дидори ӯ хушҳол набуд. Шахсоне ки мехоҳанд дар Южный Корея, Литва ва Полша кор кунанд ва 2 маротиба аз маоши Россия зиёд гиранд, метавонанд ба ҳамин номер танҳо ба воситаи WhatsApp алоқа бароянд. Ин ширкат шуморо ба ҷои кори хуб ва ҷои хоб таъмин мекунад. Ва дар бораи ҳаққонӣ будан ё ки набудани ин ширкат бародаро, якчиро фаромӯш накунед ки ман ягон вақт ягон машиника реклама намекунам, яъне ки ҳамаш ба бовария. Ахмед Шалинский, Ахмед Дамбаев, 39-сола вор в закони чечен. Ахмед Дамбаев бештар машҳур бо номи Ахмед Шалинский. моҳи июли соли 2011 дастгир карда мешавад ба гуноҳи разбой ва 10 сол паси панҷара мешинад. 9 октябри соли 2019 ба озодӣ баромада ба шаҳри худаш Шали бармегарда. худи ҳамон рӯз дар навор дида мешавад ки Ахмед ба як чанд ҷиб ба хонае бармегарда ки як коттеҷи хеле ҳам калонае ва ӯро меҳмонои хеле ҳам зиёд, яъне ки хешовандош вомехӯранд дар сардорӣ бо модари вор в закон. аз соли 2020 боша дар навор суратеро паҳн мекунанд ки хонаи ӯ дида мешавад. журналистҳо мегӯянд ки дарҳол баъди ба озодӣ баромаданаш оғоз кард ба сохтани ана ҳамин хона. Лекин дар видеое ки ӯро пешвоз мегиранд мо мебинем ки аллакай хона сохта қариб ки тамом шудагие. ай маълум мешавад ки аллакай дар маҳбас будани ӯ сохтани хона оғоз шудагие. чӣ хеле ки мо медонем аз видеои пешина агар тамошо кардагӣ бошен дар бораи вору законон, ӯ дар маҳбас бошанам ҳам корошон дар берун мерафт. вору закон мехост ки баъде аз маҳбас баромаданаш ба ин хонаи нав бигзарад, не ки чӣ хеле ки дар навор дида мешавад сохтмончиҳо дар сроки муайян шуда сохтмона ба анҷом расонида натонистанд. чӣ хеле ки дар видео мебинен як қисми ҳавлида плитка астаи, дигаришда танҳо битонай ҳозир аста ва нотайёр будани ин дар бора ба ҳамин сурат ҳам хуб дида мешавад ки дар ин сурат
ворузакон дар як трон бигем шиштагие ки болои тронда знаки ворузаконай. мутаассифона дар дуруни хона чӣ ҳастай ира мо намедонем, барои он хотире ки хона хеле забораҳои баланд қати маҳкам кардагиай ва дарои оҳании калон дора ки дарҳо украшат шидагиай ба ситораҳои ҳаштқоша ки знаки ворузаконоай. аз забор дурун дита сеошиёна хона ҳастай, яке аз ово барои ахранай ки аз инҷа полни ҳамаи ҳавлира дида мешавад. издани барои ахрана монандай ба башнияҳои назоратии асрои миёна. дуюм хона боша калонтарай барои хиди аҳмед ва аъзоҳои оилаи вай. Саша Север, Александр Северов. ворузакони пешина Саша Север то маҳрум шудан аз статуси ворузакон дар соли 2014 яке аз машҳуртарин ворузаконҳо дар СНГ ба ҳисоб мерафт. машҳур буд ӯ на танҳо ба хотире ки Михаил Круг дар байдаш ӯра ном мегирифт. Владимирский Централ. сабаби дигари машҳурии ӯ ине ки ӯ чандин бор журналистҳоро ба хонаш даъват кардагиай ва дар бораи ҳаёташ гап задагӣ ва таъриф кардагиай. дар деҳае ки ӯ зиндагӣ мекунад наслияниш қариб ки 1000 одамай ва хонаи ин ворузакон гирд ба гирд бо битони забор маҳкам кардагиай ва дар хиди хона боша мисли тюрмаву ҷойҳои военӣ вышкаи наблюдения астаи назоратӣ ва ба ғайр аз вышкаи ахрана дар даҳани дараш саго ҳастанд. дар ҳавлии хона боша дида мешавад Mercedes GL 500 бо номерои 333 OR ва дар хиди ҳавлии хона гарчанде ки мурғовиё пластмассиям боша не ки махсус ҷо барои во тайёр кардагие ки ӯ шино кунад. ба гуфти хиди ворузакон гарчанде ки пластмассиям боша ӯ хотиррасон мекунад дар бораи тюрмае ки ӯ шиштагӣ буд Белый лебед ва ҳамчунин дар хонаи бисёр ҳайкало ҳастай. видеоҳое ки дар ин хона дидестем бародаро и ягон заведение берина нестаи хиди хонае ки дар дуруш баняи калон бильярд ва бар ҳастай. Шакро Молодой, Захарий Калашев. Баъди марги Дед Хасан соли 2013 ворузакони рақами 1 ана ҳамин одам мешавад Захарий Калашов. бештар маълумай бо номи Шакро Молодой ё ин ки Шакро Курд. Не ки баъди 3 сол ӯ дар як муноқиша дида мешавад дар маркази шаҳри Москва ки дар натиҷа 12 июли соли 2016 Калашова дар хонаи худаш дастгир мекунанд. Якчанд рӯз баъди дастгир кардани Калашов дар интернет видео паҳн мешавад. видеое ки чӣ гуна ӯро дастгир карданд дар хонаш ва наворе ки шумо дар хона дидестем бародаро и дар бор хонаи ҳамин одамай ки хонаи ӯро якчанд одамои яроқдор иҳота мекарданд, охраният мекарданд. яъне ки аллакай аз берун фаҳмида мешид ки одаме ки дар ин хона зиндагӣ мекунад хеле ҳам бояй. Не ки чизе ки полисейскиҳо дар дуруни хона мебинанд ҳатто ӯрам ҳайрон мекунад ки ӯ бисёри хел ҳолатҳоро дидагиянд. тақрибан ҳама чизи хонаи ӯ пазалочни буданд. тамоми мебели хона украшат кардагӣ, ороиш додагӣ буданд бо чизҳои пазалочни, ҳатто камину роял. а люстри меҳмонхона боша рукаш кардагӣ буд бо тилло ва хеле оперативникҳоро ҳайрон кард телевизоре ки дар рамкаи пазалочни ҷойгир кардагӣ буд. ин хона бештар аз дарбор ё ин ки хона буданаш монандӣ мекард бо магазини фурӯши падаркаву чизҳои қиматбаҳо. баъде ки тамошобинои ин видеоро дар ютуб мебинанд хеле бисёриёш ба ғазаб меоянд ки ӯ чӣ медизда вабше мебел ва гуфтанд ки ба ғайр аз шинонидани хиди ворузакон бо дизайнери ӯ
ӯрам шунудан дар кора. Ман намедонам дизайнерро чӣ бояд бишунам. Ва и асабня ки ӯра 700 миллион рубл нарх мекунанд, гарчанде ки и ба намуди аввал хеле ҳам қиматтар ба назар нарасад. Ва барои сохтани ин намуд дарбор ӯ 3 замини барбабар истодагиро харидагия, албатта агар харида бошад. Ва дар вақте ки ӯра дастгирӣ мекунанд, ӯ 67 сола буд. Яъне ки аз и бармеояд ки мумкине ки ӯ хонаша баъди дастгирӣ кардан на он қадар зуд ё ин ки вообще набинам. Моҳи марти соли 2018 Калашова 9 солу 10 моҳ аз озодӣ маҳрум мекунанд. Олег Шишканов 2 сол баъди дастгир кардани Шакро Молодой моҳи августи соли 2018 обществои вору законо интихоб мекунад ҳамчун якумин вор ина ҳамин одамо. Олег Шишканов бештар машҳур бо лақаби Олег Раменский ё ин ки просто Шишкан. Ин одам хеле ҳам машҳур на танҳо дар круги вору законо. Ба ғайр аз ин Шишкана солҳои 90 лидери Люберецки ОПГ меномиданд ва ӯ сардори футболи клуби Сатурн буд. Аз вақти ба озодӣ баромадани 28 солаи Шишкан соли 1992 ва то ҳозира 3 хонаи ошкор шуд ки дар ӯ Шишкан зиндагӣ мекард. Соли 1999 сотрудники РУПОБ МВД обыск заронданд дар яке аз хонаҳои Шишкан дар деҳаи Первомайский. Дар вақти кофткоп аз хонаи ӯ яроқ ва хеле ҳам суми калон дарёфт карда шуд. Дар яке аз картони коробкаҳо ки дар ӯ нависондагӣ буд банки шаҳри Бруклин, оперативнико $1 миллион $200,000 ва 3 миллион рубл дарёфт карданд. Неки худи Шишкана дар хона наёфтанд. Ба гуфти оперативнико ӯ тонист ки дар вақт бигреза ба Испания бравад. аз Испания ба Россия баъди 9 сол бармегардад. Баъди баргаштанаш ба Россия дар интернет як чанд бор дига ошкор мешавад яке аз хонаи дигари ӯ дар Раменский район ки обши плошади ин хона 5527 квадратни метра дар бар мегирад. Албатта ки хона ба номи худи вору закон нест, яъне ки ба номи зан шай. Ва июли соли 2019 Шишкана бо дастгир мекунанд. Ба ғайр аз статуси ворӣ доштанаш ӯра гунаҳгор мекунанд ба бисёр гуноҳҳои дигар ба монанди киштор ва ба осеб расонидан дар ҳаёти одамо ки дар байни одамое ки ӯ киштагиа ҳастанд генеральни директори Заоплем заводи Раменск, депутати местни управление ва 3 аъзои оилаи ӯ. дар вақти дастгир шудан маълум шуд ки ӯ дар як ҷои хеле ҳам калон зиндагӣ мекунад. Территорияе ки ба заборҳои хеле баланд иҳота кардагӣ буд як чанд гектар буданд. Чӣ хеле ки шумо дар навор дидесен бародаро, дар ҳама ин территория як одам зиндагӣ мекунад ва як чанд хонаи алоҳидае ки шумо мебинед дар инҷа ахранаҳош зиндагӣ мекард. Теннисни корт, бассейни варзишӣ ва ҳатто майдони футболи шахсӣ. Агар размери қати муқоиса кунем, тамоми ҳамин территорияе ки Шишкан зиндагӣ мекард 3 ҳиссаи худи деҳаро дар бар мегирифт. Баъди дастгир шудани Шишкан ва ӯра шинондан паси панҷара дар Матроски тишина хонаи ӯ ахраният мешид. Бассейне ки дар хонаи Шишканов ҳастай, кафели поёни бассейн ороиш дода шудагӣ буд ба ҳамун символи ворзаконо. Неки худи Шишканов мегӯяд ки ӯ хонаро ӯ арендават кардагия, хона аз ӯ нест. Неки ба ин гап бовар кардан хеле ҳам душвор. бародаро ҳеҷ вақт қонуншиканӣ накунед ки чӣ хеле ки шумо мебинед гарчанде ки вору законо раскошна зиндагиам накунанд, всё равно 1 сол ним сол мегарданд, баъдан бо ӯро бо дастгир мекунанд. яъне ки чӣ хеле ки зиндагии ӯ дар назари аввал хуб натова, муҳим ҳамине ки ором нест. Ҳамада хайр бародаро, фикр ақиқататон дар комментария бинависен то видеоҳои оянда.